Мами ҷантила проблема мекунад. Я бача дора, ҳамон бача агар 10 та медошт чикор мекард? Иҷа рафтан мешта, иҷа рафтан, ҳамин қиданиш набошад, қайта. Эй вой. ин куҷода бошӣ бача? Мугамбо! Э Мугамбо бачам, э! Лаба, лаба, лаба. Э биё инҷа. Та омадӣ. Анам зангири анам халосон нетфад. Ҳавлиро кушод ки ҷои маъракара, ҷои маъракара кушод кун. Охи дарав дешанги мебини, охи безоз дигар қадре. Охи ин об хар хӯрд дига, хар хӯрд дига. Мегум ками ошура охи. Ҳа, та коро чӣ коро коро? Офарин ман ба бугу, офарин. Офарин охи барои чӣ? Ина корро фат кардам, ҳама корро тамом. Бас буд расондам. Розӣ шид? Розӣ шид. Ҳамин дар кадом тую маърака мешинам, мегӯянд Мугамбои бачи ту бевонай. Та, ту сарвар накун. Чӣ мегам гапа дош қачоқ шуд. Ҳами одами девона ҳавли туи ремон мекуна, ҳамар ҳавор мекуна, мезара. Офарин, анами мекуна. Анами корот мада форид. Ҳамин туро барвақттар жан додам дар кор буд. Чӣ гуфт ба ҷои сарпо биёр я пул додӣ чӣ кардӣ та? Э, сарпора 3,5 ҳазор доллар додам. Ана бачам гӯш кун. Ҳа, лаба. Ҳамин куд то обрӯи марам нигоҳ кун, охи вақт пушта Дон Жуан мегуфтанд, тамоми Тоҷикистон меларзид бачам, тамоми Тоҷикистон меларзид. Охи дишко тамошо кардам ко та. Ҳа, анаки калларо кор фармондан дар кор, каллара. Вақтеше ки мо ки калла доштем, ина нигоҳ, нигоҳ, ман ҳам хеле звезда будум, ситора будум, ҳама Дон Жуан, Дон Жуан мегуфт. Та ҳама ҷо ма мешин мегум бачаи Дон Жуан ҳурмат мекунам. Парду Қосим, Ҷурабек Мурод, Зафарча, Авзалшо Шодӣ, ҳамо ҳама шогирдои мо буданд, шогирдон буданд. Яр дар Сурайё Қосим занг зад, ана баки Сурайё Қосим ман ада гап гу. Э, ӯ Сурайё Қосим овар нав дарадум расондӣ. Айнами 46 то пеши байрақ маро зора карда ки бояд сурат бигирам, автограф бите. Рост мегуфта дидӣ? Ту чени фарзандои ҳамо шида наметавонӣ. Ту мара гӯш кесӣ? Ман ҳамин корро мекунам ки шаблеми Сурайё дим мабудава. Э, ти ана падарам, ана бачам гӯш кун. Ақаллан чени бачаҳои ҳамо шуд, ту чени бачаҳои ҳамо. Инами инами Зафарчара, Зафарчара. Инами Зафарчара мемонем, инами Парду Қосим. Байдаи тӯёни маро мехонданд, бодомаки ман, хушромаки ман. Э, дар қадамат хам шудам, дар қадамат хам шудам, бӯса ба дунё задам. Инам байдаи тӯёни май. Гӯш кун мара. Гӯш мекунам. Шишлаки кайда мондӣ? Рӯзи якшанбе тӯй. Рӯзи якшанбе. Ами пага? Инами рӯз чандшанбе? Рӯз шанбе? Рӯз шанбе? Инами падар пӯя, инам падар пӯя. Хурсанди ота, гӯш кун мара. Раҳмат ба падар. Ана ку ба хай ҳофизон ҳастанд, ҳофизон бисёранд. Ки ҳофизон? Шиносон ҳастанд, ҳамаш бепул хизмат мекунанд. Ҷурабек Мурод, Авдалшо Шодӣ, Гурги Бек, Парду Қосим, Зафарча, Дилрубои Аюбӣ, Ҳабиба Давлатова. Ота гӯш кун. Ана ёро файрод ку, ягон чаки фурид мехона, ягон ча нафурид чойкават карда мешина. Ман 600 доллар ти. Чон мекунӣ? Ҳа? Чон мекунӣ? Охи, ма бирам, чӣ кунам охи? Чӣ мекунӣ? Илҳом рода 600 доллар залог метум, бияган кюм да бухол ох ман амро заказ мекунам. Чар ҷавонои ҳозираро ман намефаҳмам. Ҳамин Илҳом рода мегӣ? Манам як калай гира када мехонам. Двойник араш. Ҳамо, это созай, ту ёда созай? Нормально мехонам. Ҳама ошнои ман меоянд, бепул мехонам, бас нестай. Охи, ота, дора шумо мехонам. Мо ҳозир замонда кун. Аси 21. Ҷавонои ҳозира ман намедонам шумо чӣ фикр доред. Ман ман я блок бибар битеши хай. Ота мегум пулдора кие? Хай аку пенсо, мо аку пенсионер вақтошда служить кардиге мо. Фаҳмидам. Ису фронда, ису тамоми ҷода хизмати мо расидига. Ман ҷавонои ҳозираро намефаҳмам. Мо вақтошда ҷавон будем, шаби дароз то рӯза дискотека мекардем. Э, ҷавонои ҳозира. Дар шумо дар бидохи. Шукота. Оя худат пеш пеш меша ман қафо. Мерем худат илҳом ро договорить бикунӣ. Ҳамин ҷавонои ҳозира хеле хубанд, устодоро ҳурмат мекунанд. Ҳурмат мекунанд. Ман худам меам бо яке арзонтар мекунам. Пеш ро, пеш ро. Раҳмат ба падари тра калон кадота. Айфи модари тра шир дода рафти. А куҷо ман шута мешинем ака? Айсани равха, остановка. السلام علیکم. بهترین بهترین آقا هم یک بچه یک کو یک گله داره. مبارک است. مقام جان. مبارک شما. آقا هم تویش پدا بگای او بود کلی میتیلا باشم. نصیب نصیب. خودم گفتی به تلفن گفتم میته جلوش. تلفن خش گفتم. جلوش میته. یه خان تون ببینید آفرین تا آفرین تا. آقا. خیلی شما رپتیسیا که شده؟ او همین رپتیسیا که شد. من از اون رپتیسیا چاله کنید ما وقتی شما رو نمیگیریم پیش رو. ای یا چای میخوردم چای میخوردم. هزار رحمت فقط شما چای میخوردم. آفرین خب خب مال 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 خب مال. خب خب. ای بچه به عقل. خب کو یا سر رو تو بشو. و بریم خروس نمیگیریم بیاری دیگه. بشو سر رو تاوان. بشو سر رو تو بشو. دارم کو دارم کو. ای پدر ننتی باشاشه. باشاتی. این باشا نه این تغاره تغاره. آخه گفتی آب بازی کن میارم کو خانه عروس بدیم. ولی در هر خر آب میخوره تو نخواد آب خر تو آب بازی کنی. در حقیقت دیوانه دیوانه همین مردم راست میگه که بچه تو دیوانه دیوانه. ولی میری بسنده آب بازی کنی همین جای آب بازی همی. که میگه دیوانه من دیوانه دیوانه آب بازی بسنده دیوانه نیستی. حالی من این به دو سوال سر دکزاد نکنم که دیوانه هست که نیست بس سه سوال. دکزاد کن. اینم سه سوال نتون. اگر دونستی دیوانه نیستی من دونستی دیوانه ای. یکم سوال. خب. یکم سوال همه که نمی راه در رفته الان جده بیشتر قبض داری. نه راه در رفته. خب. همه راه در رفته که در همه دری لای. در دری لای. در دری لای یک کرتی سفید پرتافتی کرد. خب. همه کرتی سفید چیکار میکنی؟ در بین لای یک کرتی سفید چیکار میکنی؟ اگه من متانی هم کرتا بدم یک ذره میرم. اینو دیدی در حقیقت دیوانه ای تو. حالا من نشیدم میدونی چیکار میکنم؟ با نوکی چوکا با هم نوکی چواک لاتر می برداشتم هم کرتر می برداشتم. در پکت بار میکردم. می بردم خانه می شستم. او تو کش میکردم پوشیده می داشتم. حالا تو بتا میگفتی تو نمیدادم. دویم سوال. دویم سوال. در همه راه رفته که خب فرض کرده نه دختره که خوشرواک ایستاده دیگه دختر خوشرواک. بس بکا. بس بکا. او چیکار میکنم دختره که؟ یه چواکا میگیرم. دختره که میوردارم. در دوری پاکت میندازم میبرم میشم تو کش میکنم میپوشم. دیوانه مردم راست میگم که تو دیوانه ای. دیوانه اگر تو میشدی چیکار میکردی تا؟ انا من میشدی میدانی بچم. با کامپیل محمد اوچاد نفهم با کامپیل اوچاد. من میشدم. همه دختره که میرفتم اول همین تو میستادم. یا چشم کش میکردم. دختره که خاله میگفتم شناس نمیشه. قطعه شناس میشدم. میبردم شه بازار. یا پاچکه زوب چیز که میخریدم شه. 5 6 سامبوسه میخریدم شه. میبردم شه کینو تئاتر. بعدا کینو تئاتر همه خیلی پادروشکه که دلش میافتم میبردم شه پارک. بعد هم تو پادروشکه قد گذشته رفتن میگرفتم بینم تو میدیدی میگفتی که میگفتم ینگت. هی بچه اکو دختر بیشهی بوده. خیلی خیلی دلش یافتم در کار. سیم سوال. سیم سوال. خیلی فرض کردم که دارا رفته ایستی یا خر اونجا در لنگر ای خر. چیکار میکنم خرا؟ میرم میگم السلام علیکم دخترک خوله. برا بیاری پله بزنی کوکاکولا. بعد دیگه میو یا چشمکش میزنم. میگیرم میبرم کنار تئاتر کنار تماشا میکنم عیش میبرم. مرا پادروشکا میکنم اومده شم که یک تو میبره. میگوی که میگوی ینگا. ای دختر مصطفی.